ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои мо. Барномаи нав ҷавоба саволое ки дар комментария пешкаши мо карден. гӯш кунен ҷавоби саволотона. Наиф тиҷей навистаед: салом акаи Сорбон, мумкин ки вақти оиладор шидан соли духтара калон мекунанд ва ба занӣ мегиранд? Ҳамин кор қонуние ака? Сину соли духтара калон кардан бе ягон сабаб ҷиноят ҳисоб мехӯрад, яъне ки ягон намуди ҳуқуқвайронкунӣ ҳисоб намехӯрад, аллакай делаи ҷиноятӣ мешавад. Дар як ҳолат мешавад ки ҳамун духтара ту ноболиғ буданашда ҳамсар бикунӣ бигирӣ, яъне ки синни солша калон накуниву ҳамун 17 сола боша ё ки 16 сола боша, ту метавонӣ ӯро ба занӣ бигирӣ, дар ҳолате ки падару модараш зиндагишон шароитшон суст аст ё ки падару модар надоранд ва ҳамун шахсияте ки ӯро зан карда мегирад шароити вазъи оилавиш хуб аст. Дар ин ҳолат ба суд ариза менависанд ки мисол падару модараш агар зинда боша, падару модари ҳамин духтар розиянд аз сабабе ки вазъи шароитшон суст аст, ман ҳамира мехоҳам ҳамсар бикунам. Баъд дар ин ҳолат суд фармон мебарорад, яъне ки ҳаллнома мебарораву қонунӣ иҷозат метиҳад ки то 18 нарасида ӯро ту зан карда бигирӣ, ва агар ки синни соли ӯро ту калон кардӣ, аллакай ҷиноят ҳисоб мехӯрад. Хайрулло навистай: беҳтарин сухан гуфтӣ, машааллоҳ. 03 регион навистай: ҳамин худат хизмат кадай накадай, чӣ мардума фан када мегардида, главни дига сурат мемонида, видео дига чизай, фан накун мардума. Футбол мой жизнь ТЖК навистай: салом алейкум акаи Сорбон, ман коллеҷа хондагием, ман соҳиби диплом ҳастам, мехоҳам хизмат бурам, чанд сол хизмат мекунам, пешакӣ раҳмат. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон маълумоти олии пурра ва маълумоти олии нопурра танҳо 1 сол хизмат мекунанд ва дигар боқимонда чизе ки набоша ҳамаш 2 соли хизмат мекунанд. Пулодзода Сангин нависад: салом бародаро, ман як чира нафаҳмидам, акаи Сорбон, ту худат кӣ ва чӣ кораӣ? Нома гирифтӣ аллакай? Ман Сорбон, ҳуқуқшинос, хатмкунандаи хатмкардагии Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, факултети обши юрист. Яъне ки 2 сол мешавад аллакай ҳуқуқшиносиро хатм кардем. Тоҷикон 08 нависад: зинда бошӣ бародар, аз ҳамин қонунҳо огоҳ мекунӣ ғариборо. Шумоам саломат бошем. БМВ нависад: салом алейкум акаи Сорбон, як савол аз шумо дорам. Ҳамин мумкин аст участкови бе иҷозати раиси маҳалла дар тӯи маъракаҳо бидрояд? Албатта ки вай участкаи худаш боша, агар ҳақ дорад. Муслим нависад: салом алейкум акаи Сорбон, зинда бошӣ, гап надорам, тӯй дорам, хабарат кунам, меоӣ тӯйимда? Насиб худо розӣ боша, мерем. Муҳаммад Басир нависад: салом акай, як хона як нафар нарафтагӣ бошад, дигаришам хизмат мебаранд? Ҷавоб шад де. ҳар дута хизмат мебаранд, не ки ит хизмата буд кардӣ ба дигарита хизмат мебаранд. Бек Тағоев нависад: салом акаи Сорбон, ман як кӯдак дорам, занам ҳомиладор аст, диҳимашда ҳуқуқ доранд ки маро хизмат баранд, пешакӣ ҳазор раҳмат. Агар ки дар ҳолати ҳомиладор будани ҳамсаратро ба хизмати ҳарбӣ бибаранд, ҳамун ҳолате ки ҳамсарат фарзанди диҳимта таваллуд кард, дар ҳамун ҳолатро военни билет дода аз хизмат озод мекунанд, яъне ки ҷавобот метиҳанд. Шахсое ки 2 фарзанд дошта бошанд, ӯро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. Мансур Пиров нависад: салом акаи Сорбон, агар гражданини Россия бошӣ, дар Тоҷикистон хизмат мебаранд ё ки не? Гражданство иҷора дошта бошӣ, а иҷора не намебаранд. Абдулваҳоби Абдуҷаббор нависад: салом, барои аз ЗАГС ҷудо шудан чӣ бояд кард, мефаҳмондӣ? Барои аз ЗАГС ҷудо шудан мерем ба суд ариза менависем ва суд ба ҳамсару ба ҳарди шумо мақсад муҳлати ҷудошавӣ метиҳад. Муҳлати ҷудошавӣ ҳамое аст ки мисол вақти шумо ариза нависем, дар ҳол ЗАГСи шуморо бекор намекунад суд. Аз 3 моҳ то 6 моҳ вақтон метиҳад. баъди муҳлат ба анҷом расидан, баъд ЗАГСтона бирида мекунанд. Қосимов нависад: барои студия чӣ намуд ва налогу сӯхтор патент мекунанд? Барои студия ҳамида ответ енака. Барои студия мераи литсензия мегирӣ аз Тоҷикино барои сабти овоз кардан ва ҳамун документи ҳуҷҷати пажарката мегирӣ, 1 сола ай вай. Мусаб Билол нависад: салом алейкум бародар, ман Тоҷикистон металлоискател барам, қонун иҷозат метиҳад? Ҷавоб тен. Мумкин нест дар хидмон истифода барӣ ё ки аз дигар шаҳр овардан ба ҷумҳурии Тоҷикистон.
Тоҷикон шоу 01 нависаи обунашен канали мода дастгирии шумо пешравии мо. Файзалӣ Ҳотамов нависаи салом акаи Сорбон шахсе ки аз Россия ба Тоҷикистон меравад дар аэропорт ӯро аблава мекунанд ҳақ доранд ё ки не? Ҷавоб медодем. Вақте ки аблава сар шид яке аз маконҳои ҳамун кормандои ҳарбӣ ҳамун аэропорт мешавад. Кинг нависаи Ҷураев салом алейкум ака, барномаҳода гап нест, ҳамаш 100%. Баъзеода аҳамият надиҳед ака. Барои права гирифтан чанд сум дар кораед дар Тоҷикистон? Пешакӣ раҳмат. Права категория дорад бародар, ҳар категорияш ҳар хел нархе. Шералӣ нависаи салом алейкум акаи Сорбон Сафаров, як савол дорам. КГБ МВД да итоат мекунад ё ки не? КГБ да МВД итоат намекунад бародар. Имомалӣ Раҷабов нависаи салом алейкум Радмада ҳамира ответша бигардон, як писара мебаранд хизмат? Не, намебаранд. Ҳабиб нависаи салом акаи Сорбон, як савол. Инсон дар хизмат боша, ӯро бо ҷанг ва дигар ҷойҳо баранд, дар ҳолати дар хизмат буданаш бимирад, дар ин ҷо кӣ гунаҳгор мешавад? Ман бошам Бобоҷон Раҳимов. Дар ин ҷо ягон кас гунаҳгор дониста намешавад. Дар рӯзи 16 буд ё 17 буд дар ин муноқишаи байни Қирғизистону Тоҷикистон дар граниса рӯй дод. Дар он ҷоам чанд солдатои худмон фавтиданд, ки дар ин ҳолат мақсад ҳеҷ ка гунаҳгор дониста намешавад. Дар ин ҳолат танҳо давлат бигем ҳамдардӣ ба хонаводаи ҳамун шахсиятҳо мекунад ва ягон кӯмакшон мекунад, ва ягон чиз ёрдамшон мекунад. Тамом. Сергей Кавказ нависаи салом алейкум акаи Сорбон, як савол. Амнистия дар Россия кай мешавад? Намедонам. Сайҷамол Манонов нависаи салом акаи Сорбон, Россияда хизмат карда бошӣ, дар Тоҷикистон ғамат наметиҳанд? Не. Беҳрӯз нависаи салом ака, савол. Ман интернет кафе бозиҳои компютерӣ ҳуй карданем. Чӣ хел ҳуҷҷатҳо ва ҳақиҷо иҷозат гирифтаанд дар кораи қонунӣ? Мерай вобаста ба ҳамун квадрати ҷод агар майда боша патент мекунӣ. Агар ки ҷод помешенет калон боша мерай шаҳодатнома мекунӣ. Яъне ки налогта дар шаҳодатнома гирифтанат зиёдтар меспорӣ ва дар патент доштанат камтар. Нархи патент арзонаш сар мешавад 417 сомон ва шаҳодатнома ҳама арзонаш 800 сомон сар мешавад. Ҳамихел меравад то 5000-10000 сомон. Вобаста аҷота ва баъд ҳуҷҷати яксолаи пажарката турӣ мекунӣ. Яъне ки ҳам ноқилҳои барқита ҳама ҳамин чизое ки сведа хуш мешавад мерай ҳамвора ҳуҷҷати яксола мекунӣ. ҳуҷҷати яксолаи пажарка 415 сомон нархи давлатиша. Маъруф Исмоилов нависаи салом бародар, талони права гум шава киҷо гирифтан мумкин айгаи? Масир нависаи салом акаи Сорбон, ман студентам, дар Россия мехонам. Агар дар вақти аблава Тоҷикистон бурам мебаранд хизмат? Ба паспорти сурх Российскии Федератсия дорам. Не, намебаранд. Саидова нависаи салом алейкум Сорбон, фарзанди мара паспорт наметаҳанд, чунки ҳоло розыскда мебошад. Хизмат мебарандша? Дар ҳолате ки агар ҳамун кормандои ҳарбӣ ӯра дастгирам ки карданд ва як тафтиш ки карданд, мақсад буромад ки дар розыскай мебарандаш ҷавобгарӣ ба ҳамун ҷинояти кардагиш. Раҳимов Фаридун нависаи салом брат, як савол. Дар ҳолати ғарибӣ будан арӯсу чукна чӣ кор кардан дар кор? Арӯсу чукна мерай ба номаш яреб мехонӣ. Тамом. Вес Мир нависаи салом ака, ман канал доштам, каналма махкам кардан, як мухлисота намегӯянд ки дастгирӣ кунанд. Номи каналта дар ҳаминҷа мемонди, заадно ҳамун номи каналтам мехондам. Амир Амирзода нависаи ака, мошинои оинасиёҳ ё кабуд боша ҳуҷҷат мекунӣ иҷозатгирӣ, баъд бепул наспоридан мегарди ё ранги тимнитай пул споридан мешавад? Албатта ки ӯрам ранги ҳамин тонировка мерай ҳуҷҷат мекунӣ ва пули давлатӣ меспорӣ. Азизҷон нависаи ака, гапе ки хизмат 1 сола шуда, роста ё ки не? Ягон гап нестай дар ин мавзӯъ. Шамсиддин Сангов нависаи салом акаи Сорбон, нархи замин документкуниш чанд сум шудагия? Илтимос ака ҷавоб гардон. Пешакӣ раҳмат акаи Сорбон. бародар, замин мешавад замини обӣ, яъне ки барои кишткор, ва замин мешавад барои бино. Ино аз якдигариш фарқияти калон доранд. Яъне ки ту вақте ҳам ҳуҷҷат мекунӣ, сертификатошон аз якдигараш фарқ мекунад. Барои бино тура сертификати дигар метиҳанд, барои кишткор сертификати дигарат метиҳанд. Замини бинора давлат аз дасти ту бигем гирифта наметавонад ва замини кишткора
дар ҳама ҳолат метавонад ки давлат бо бигира шайдаст дар ҳолати истифода набурданаш. Ба ҳамин хотир ту дар ҷа нанависа ки замини киштия ё ки замини барои бино. Анвар нависа: салом акай, чандсолагӣ права гирифтан мумкин аст? Ай 18 солагӣ. Фарух нависта: салом акай Сорбон, лимон чӣ намуд андоз дорад? Ҷавоб те: раҳмат брат. Лимон андоз надорад. Дар ҳолате ки ту замин дорӣ, дар ӯ кишт кор мекунӣ, яъне ки дар онҷа ту парвариши лимона мекунӣ, ту танҳо налоги замин меспорӣ. Ту налоги замина ки споридӣ, дар онҷа бо барои лимон кишткор кардан алоҳида налог намеспорӣ, барое ки барои ҳамун киштикор ту дар ҳамун замин налог меспорӣ ва ӯ лимона ки биёянд ай хонат бубаранд, дар ин ҳолат андоз спорида намешавад. Дар ҳолате ки ту кишткор мекунӣ, налоги замин меспорӣ ва лимона мегирӣ ба бозор барои фурӯш мебарӣ, дар ин ҳолат налоги ҳамун бозора бо меспорӣ. Яъне ки ту дар ҳамун ҷое ки мешинӣ ӯра савдо мекунӣ, бо налоги уҷара меспорӣ. Ҷумахон навистай: салом алейкум бародар, ростае мегӯянд дар Тоҷикистон ай 18 то 27 сола агар хизмат накарда бошӣ, билет намефурӯшанд? Ин гап нестай, хеле гап дурӯғай. Дар ҳамин фармони раис шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамин сухан бо омадагие бидуроен хитом бихонем ки ҳамин хеле гап нест. Ғарибӣ тиҷе навистай: ака шахси двойной гражданство дар Тоҷикистон юрист хонда ва кор карда метавонад? Ҷавоб те интизорем. Албатта ки метавонад, бе ягон мушкилӣ. Саломуддин навистай: акай Сорбон салом, зинда бошӣ. Ҳамин подписчикот як хелеш ба фикрам кӯдакай. Як савола 10 маротиба роиш мекунад, бо гӯш намекунад ҳамин навор дар бораи чӣ будак? Дуруст қайд карди ҳамин бародармон. Дар як хел навор мо дар бораи аблава гап мезанем, дар бораи алимент гап мезанем, не ки бо дар ҳамун комментариҳо дар ҳамин бора савол метиҳанд. Шуҳрат навистай: ҷура дар Тоҷикистон паспорти пластикиро чанд рӯза тайёр мекунанд? Пешакӣ раҳмат. 30 рӯз 40 рӯза тайёрш мекунанд метавонад. Хейзик навистай: ака ютуб чӣ хел сум кор мекунанд? Ҳамира ҷавоб те. На ютуб хай канал мекушоӣ, ҳаракат мекунӣ, меҳнат мекунӣ, баъд оҳиста оҳиста сум кор мекунӣ. Алексей навистай: салом алейкум акай Сорбон, ман дар Россия военный билет дорам, дар Тоҷикистон ба хизмат мебарам? Раҳмати калон. ӯ военный билетет мақсад то қадар ҳамун Федератсияи Россия ака маънои ӯро надорад ки то қадар ҳамунҷа ба кор биёяд. Военный билет ҳамун якта мешавад. Дар ӯ ҷа ки гирифтӣ, аллакай дар дигар ҷотара хизмат намебарад. Султон навистай: Сулайман: салом дӯстам, чӣ хел бо шумо суҳбат кунем? Номерои WhatsApp имо дорен? Надорам бародар, WhatsApp-ам надорам, иморам надорам. Саломуддин навистай: акай Сорбон, бахшиш бисёр комментария кардам. Ҳама бигиреза ай хизмат. Афғоно ё ки ӯзбекҳо меоянд давлати моро посбонӣ мекунанд. ҳастай ҷавонмардое ки ба хоҳиши хишон мераванд хизмати ватан модарам мекунанд. Полад навистай: салом алейкум, дар Тоҷикистон мошинаи чандум сол боло бошад растаможкаш мекунанд? Пешакӣ раҳмат. Аз соли 2006 сол боло. Исматҷон навистай: салом алейкум, баъди аз зан ҷидо шидан дар як писар чанд пул алимент меспорӣ? Вобаста ба вазъи шароити хитай, не ки ай ҳама алименти ками кам ҳозир 150 сомон аст. Пештар як 2 сол 3 сол пеш 125 сомон ай ҳама камаш буд ва мутобиқи моддаи нави кодекси оилавӣ ҳозир алименти ай ҳама ками кам 150 сомон ба як фарзанд ҷудо карда мешавад. Шукрона Алиева навистай: безор шидам дар ин ғарибӣ, нест ягон бачаи ба имон личка имада бинависа? ғарибачаҳо бисёранд, хушрӯтар таъкид ки эълон кун менависанд. Саидҷафар Саидов навистай: салом ака, орд қимат шидай арзон намешавад? Намедонам бародар, ман ордфурӯш нестам охир. Хай мегӯянд ки ҳам чизе қимат шид, бидон ки доллар боло рафт. Инак бародаро, видеоро ҷамъбаст мекунем. боз ягон саволи дигар бошад, саволтона метавонед дар поёни ҳамин видео пешкаш бикунед. Дар канали ма юрист тиҷей подписатсия кунед. хай видеои нав ба нави моро интизор бошед. Худоҳофиз амакаса.